Хураа Муин случайно Джани Конор нести хели дуруни UFC бе ягон проблема дромадаги то қайнанҷа дайдасти ягон алоқамандӣ надошта боши ки ҳами Конор ҳам контракт монда ҳам контракт мегирем иншалло ту ҷа дуруни хонашонда хели дромадаву бозӣ дорӣ я галаве мешава ҳамаш ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик мардуми форзабон ки ина имрӯза ки хабари хуш ки муинҷон контракти UFC-ра гирифт баъд аз 10 рӯз рӯзи 3 июн мусобиқа дар Лас-Вегас мусобиқаи UFC Fight Night баргузор мегардад. тамоми тоҷикои Америка патриот мегирехтоно марҳамат ина биё балечки устоди бузург ҳазор раҳмат барои меҳнатотон ин муборакон шавад. Фредсон менеҷер, thank you so much big boss. Okay guys, let's go baby, let's go.